ҳамада салом алайкум дӯстон, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам муаллифи канал Муҳаммад Шарипов ва барномаи мо имрӯз чӣ гуна ки медонен рӯзҳои ҷумъа барномаи хайрияе. Лайк монданро фаромӯш накунед барои дастгирии чунин барномаҳо ва давом метиҳем барномаро. Хайрия. шумо метавонед ки дар ширкати шифофармо бо промокоди SM Шарипов бе пул рафта ҳиҷома, массаж ва фитобочка кунед. Мерай пиштакота мемола, поҳота мемола. ва ҳамчун доранд дороҳои гиёҳӣ марҳамат. шахсоне ки аз ширами рӯ, пигментатсия, веснушка ва доғҳои рӯй азият мекашанд ва якчанд намуд кремҳо истифода бурдагиянд, аммо результат додагӣ нестанд, пас ман ба шумо экспигментҳои оригинали 4% истеҳсоли Турсия ва собуни пӯсти моро ба шумо тавсия медиҳам. ин метавонад ки ҳамаи ин мушкилиҳоро ҳал кунад. Занг бизанен, бизалай. ва алайкум ассалом. мебинен, мешнавен? мебинам танака. хоб, даргирон кунед камераи худтон аз шумо куштага ва оғоз мекунем. салом алайкум яшёр. ва алайкум ассалом. хуш, қарор доред шумо аллакай дар сабт ва барномаи шумо дар кадом чиз дохил мешавад? Ман аллакай салоҳаи барномаро гуфтам, чӣ гуна ки ма дар расондан админ ба фикрам ки хайрия дуруст? барое ки мо ду барнома дорем бо шаҳрвандо, яке ҳаёти муҳоҷир ва хайрия ҳисоб намешавад. мақсад ки давай карта монда намешавад. барнома хайрия боша, ниёзманд карта мемонад. Амхеле? хуб, барномаи шумо занаш хайрия. хуш, гӯш мекунем мушкили шумо дар чӣ ва сабаби муроҷиатон дар мо чист? мушкили ма ака, ма нами 2 сол меша дар шаҳри ғарибиам. кади 4 гудак дар Тоҷикистон на хона дорум, на дар дорум. омадам амҷа шум карди. омадам шум Тоҷикистон рафта, гуфт ки декабрда миём, гуфт мақсад такси мезанам, зиндагиро пеш мебарам, барои ки ишуи дуюм айдама. а Тоҷикистон рафта 2 моҳ пасаш буд, занг зад, гуфт ки мақсад ма трасе талоқ кардам, метони ки мақсад худат дар пай зиндагии худат буброӣ. ама 4 гудак карди, дар ҷаям документ надорум, дар Тоҷикистон хона дар надорум, ота надорум, як оча дорум, тамом. 2 додар. мақсад додарам яташ зан дора, ай пай зиндагии худша якташ майда ҳай. дар ин шаҳри ғарибӣ бе документ, бе ҳичи кадиам гудако саргардон гаштам ака. ин шавҳаре ки сартон доди чанд қад зиндагӣ кардагӣ буден? кади 4 сол зиндагӣ кардагӣ будам, 5 солаш буд. Москва тоқ омада ё ки аҷо омадагӣ буден? не, аҷо вай пешакӣ омадагӣ буд ака. баъд шуморо даъват кард? баъд худаш гашт Тоҷикистон рафт? гуфт ма Тоҷикистон мерам, гуфтак декабрида миём, гуфт. рафтак 2 моҳ пасаш баъд занг зад, бегаҳ буд ки занг зад, гуфт ки ма се талоқ кардам тираю, мақсад метони ки зиндагии худат пеш барӣ. албатта ки дар инҷа бисёр савол пайдо мешавад. дар инҷа ҳозир мумкин тамошобинон дам ки албатта ягон причина будагӣ аст ки масалан незашто шавҳаре ки 4 сол зиндагӣ кардагӣ боша, агар причинаш махфӣ боша метавонем ки нагем. не, ма ягон вай надорум. ишуи дуюм будам, ма ишуи якумум 3 духтарча дорум. ишуи дуюм будам, мақсад хонагиёшон намедонистанд. паноҳи гирифтагӣ буд. хонагиёшон ки фаҳмидан ҷавоби мара дод. ҷавобам паноҳак. як бача дорам. як бача. вай бачаро ҳам худтон нигоҳ мекунед? ҳоли 2 солай. баъд вообще дар умум мақсад официална хай барои хонагиёшон ҷавоб додан дигараш но мақсад ки аз ҳол аҳволи бачаи худаш хатиаби бахабар мешава, як мепурсад. вообще номероро ҳамаро чорни кардак, сайтҳо ҳамаша чорни кардак. дига ягон хел мақсад маълумоте надорум, кадиш гап занам ки ман дар шаҳри ғарибӣ ма кади кӯдако чӣ кор кунам, барои ки духтарои ман мактаб намехонанд 2 сол шид. вообще ягон результат нест, ҳама номеро куштагӣ. гуфти лангулӣ ки тағар хел намешавад. ту фарзанди хита хатиаби чанд қайнаи фарзанд 4 сол зиндагӣ карда боша, хай фарзандшам майда айволо. 2 солай. бале. духтари калоним боша, синфи 5 мера, дуюмангим синфи 4 мера, сеюмангим синфи 2 мера. ҳоли вообще мактаб рафтагӣ нест. синфи на 2 мераи хе бигирем, тамоман мактаб хондагӣ нест. барои ки документ надоштум, монда натонистам. шумо худтон ҳамон ҷо кор мекунед? баъд
ها کار میکنم هم یکان زواد پدرابودکا میرم همی پلی کوارتیره میتیم این خوردنشون میشه تمام. خیلی بله. در کدام شهر روسیه این؟ طرف نگه نیست که ده. بله بله بله. ایجورا چند سو میسپوری؟ اکا دو خونه ایخه بگیریم 3 تا میسپوریم. در یک کامنتش ما زندگی میکنم، در یک کامنتش یک آدم دیگه. بله. والا دشوار. یعنی که مقصد شما از این سیتواسیا بر اومدن تاجیکستان رفتن یا اینکه چی؟ نه من همی خیلی مقصد میخوام که مرا یک دستگیری کنه که اقلا مرا یک خانه بگیرم که من کدی کودکان برم تاجیکستان زندگی کنم، برای که من تاجیکستان رفتن در خانه هم ندارم، که یگان جای ندارم که مقصد از من برم اونجا برم سرپناه کنم زندگی کنم. من وابشه یگان جا ندارم. واریانتی که مثال چگونه که در مهاجرت مثال شما اولو حساب کنیم اجاره میشینین و کار میکنین، اجاره میشینین، فقط بعدیش اون هست که فرزندتون مکتب نمیره. اگر که شما در همین حالت تاجیکستان دا باشین به همین طرز حیاتتون پیش برین، همین اجاره و همین دیگرش در اوجا الکه فرزندتون میتونن که به مکتب روان. لیکن همین واریانت چی به شما نگاه نمیکنین؟ چی مشکلی در همین واریانت هست اگر که همین حالت خطون خط تاجیکستان روین؟ ندارم همون شرایطی که اگه من تاجیکستان برم. در تاجیکستان یک کوارتیر پول уже 2000 сомош دیگه 2500 обшижи да мешиштум 500 будай 500 600 кадан ҳозир ки занг мезанам обшижи чанқа 1000 сомон мегана ка дар тоҷикистон нест у варианте ки ман кор кунам 1000 сом мақсад пули квартира бутум пули хӯрдан бутум пули мактаб бутум надорам охир шароит наметонам зурум намераса. яъне ки чунин кор ёфта наметонӣ ки покриват кунӣ ин чизоро, ин расходоро. худашоз ями 1000 сом пули квартира буди ами 1000 сом зиёд پلی خوردنت میشه. اینم نمیگردی پلی سویتت میویه، پلی آبش، پلی موسروش، پلی ایش اوش نمیتونم اگر. بله شما در یک قبخانی خیلی هم دشوار بگیم قرار گرفتگین. به نظر اول عادی میرسه، نه اگر که خوب فکر کنی بله که این یک قبخانه در بالای آنه که با 4 کودک همراه. شما فکرات نبرنیسین برادر در چنین حالت چی کار میتوان کرد؟ فقط یک کار چی گونه که خودش گفته مثال ها واریانتی که ما پیشنهاد کردیم تاجیکستان رفتن هم ها درست نه باید اوجا کاری یافت که این расходот پوشونه، لیکن دشواره چنین کاری یافتن تا که расходот را پوشونه، برای که معاش با расход ایشیش میگذرونه. برعکس میگذرونه. میگیرم باید سر و لباس در کارای مکتب پولی ماهانه پولی آبونهش ایش اوش خیلی همه زندگی تاجیکستان هم میدانیم به فکر مکه خدا شازی هم خیلی قیمتی شده. بله حالت مشکله برادر شما فکراتون در کامنتاری بنویسین، ما میتونیم همین کارا کردم مقصد بله که با یک کانال البته که ایش فهمه که مثال با یک کانال خونه گرفتن در امکان نمیشه با یک کانال نو خیلی شما بنویسین ما کارتا و چیزای خودشو نخواهی میدونید شما هم همیشه ای خودی نیازمند میمونم در روی کانال دیگه. من ندارم کارتم. همین یک برنامه پیشینه برآمد کردگی بودن در این باره گپ زدگی همون گپ زدم در موبایلش میگه که من کارت ندارم. شما چی باید در وقتی که نیاز مراجعت میکنید در برنامه خیریه برای کارت موندن کمک کردن بعد کارت ندارین چی کار کنیم میره؟ اومدم من وابشه یا نه رجیستراسیا دارم نه پاتنت دارم نه یا کارت گرفتم میتونم موزی کجای میری میگن رجیستراسیا در کاره без رجیستراسیا یگان کارت پرتن نمیتونن تا باوزی ما چی کارت مونم یک بار ما در حیاتم کارتای خم موندگیم یک بار یک دخترکی ایرانی بود ایرانی نه اوخی مشکلیش ایرانی بود خودش توجیک در ایران در موندگی بود همین خیلی لاوشکا با مثل همین زن دیگر بوریم لیکن او گودق قطینه
барои хича мулҷа кардан рафтагӣ буд, дар оҷа дармондагӣ буд, ки мисол на ин тараф кӯмак карда мешид, на он тараф масалан ягон ҷо буромада намешид. Видеош кардем, картаи эронӣ мондем, ваям намедониста гузаронда намешава. Киё давом менависанд ки ака намешава гузаронда. Баъд ин видео кардам, картаи хема мондагӣ омада онҷа, бале хай кӯмак кардан, роиш кардем, овардемша Тоҷикистон. То есть ки роиш кардем Тоҷикистон, вақтам дар Британия музихе овардем. Мегӯ как будто ки вақтам дар Тоҷикистон бошум, гап зестам. Хуб. Дар ин ҳолати шумо ман намедонам чӣ кор кунем, ҳолатда боз дар ҷо картаи хемо намонем, намедонам. дар ҷо картаи мондан дар коре ки дигар пастарони перевод нашава. карта надорем дар инҷа. Ам куҷо кор мекунам, ясам дустам наличка дар дастам метиҳам. Карта надорем. Шумо аз ҳуҷҷатҳо чӣ дорем вообще? Регистратсия масалан? Надорам ака. Ягон чи вақте ки мо омадам, шумо гуфт ки я моду мо мести гуфтак матра обратно роя мекунам Тоҷикистон. Накардак на регистратсия ягон чи ма омада баровард, ягон чи караги нест. Ман хабе документ ма гаштесам, на худам на гудакон. Фақат ай милисо мегрезам на хабе. Так. Чӣ бояд кард? Одаме ки хонаро иҷора гирифтагин, вай ай ки иҷора гирифтагин, ай рус? Русе. Ба намепурса вай ҳуҷҷат? Не, ҳуҷҷат намепурса. Аммо ҳар моҳ меоя пулша метем, мехеза мерахе, намепурса документ. Одаме ки ҳамсоятон зиндагӣ мекунад, мақсад чӣ гуна наздикиш бо шумо? Созан хай о квартираи пешчара монда, мақсад одамош ганда будан, чанд бор милиса додан, ай о ҳозира. Тоҷикан ё? Не, русам. Мақсад ма барои чӣ хотир рапурсидам ки ягон одами наздик наметавонӣ дошта ай хеле барои боварӣ карташа монем. Ака надорам одами ба боварӣ но. برای که چند بارا در همین مسکو باور کردم که دتم کردم باور کردم قریب پستریتم کردن ندارم آدمی که باور کنم که مقصد کرده بگم شما تاکوز карта. Якам дар умум агар бигирем, дар умум ма худам картҳое ки истифода мебарам, барои мисол барои ягон рекламам да мегзаронам ё ки мисол каналҳои веб дорам дигар ҳамон ҳам картҳои худи ман нестанд, барое ки ман дар Британияам картаи британский гузаронда наметавонам. Лекин бо дар ин ҳолат ҳам бо ёфтан дар кора бо ягон картаи дигар ки кира монем ада иҷа. Бо ҳамон бояд хеле свобод набоша ки дигар переводо нашава, штобе ки хуб фаҳмида бишава имена ай хайрияра. Так. Оз як бор ма менеҷера пурсам. Короче, ҳоҷи гӯш ки мара мехози ҷавоб те. ҳози ма барномаи хайрия дар сабтай, сабти видео рафтестай. Одами ниёзманд, намедонам тасаввур карда метавонӣ, наметавонӣ. Мега карта надорам. Анака картаҳои ки хай медонӣ ҳолатҳои картаҳои ма чӣ хелияй. Мегум надори ягон картаи Т, мисола картаи Т-ра монем, мисол перевод бо камтар мешавад да. Чем ай дигар картаҳое ки дар рекламаҳо дар чизо мондагиам бардаки бад намешава. Суми ами шахси ниёзманда ҷамъ кунем дар ҳамон картаи Т. Чӣ фикр дорӣ? Ҳамин ҳози ҷавоб мунте ки камерам гирёнай. шумо чӣ интизор будем хитон вақте муроҷиат кардем барои кӯмак бекарта? Чӣ интизор будем дар ҳамин ҷо? наметавонам хидмамака бовар кунам, як ду моҳ шида фақат худам намекунам. Я бор занг бизанам. мақсад чӣ тасаввур мекардем ки мақсад ниёзманд кӯмак хоҳиш кардагем, лекин бекарта ҳамин кор чӣ гуна мегзарад? дар тасаввури хитон чӣ гуна буд? گفتم که حالا جنگ میکنن که مقصد که کارت ندارن، گفته یگان گپی گندم گم میزنن. همه خیلی فکر داشتم. نه بعد ریشنی حالت چی تصور میکرده که چگونه حل میکنیم موی کارو؟
қайки боварӣ доштум шумода ки ҳамин кора мекунем гуфта барои ҳавай ба шумо муроҷиат кардам. барое ки дига ҳеҷ када бовар надорам ака. барои чанд касода бовар кардам. хоб майли гуфт чия картайта душанбесия ёки российския чихелия хоб душанбести ёфтем бардоро ҳозир ма дар болои экран менависамтон и картаи менеҷери май душанбесити ному фамилияш рақамҳои телефоне ки баъзе одамо душанбеситира вақте ки номери телефон менависӣ сарфам намераванд. номери телефон дар картаи душанбести пайваст ай. вақте ки мегзаронанд мисол ай картҳои российский перевод тариқи номер мега перевод тариқи номера интихоб мекунӣ банка душанбесити интихоб мекунӣ тамом роиш мекунӣ. хоб мардуме ки мехоҳанд кӯмак кардан марҳамат метавонед бепарво бошед. хай нисбати даверия шумо худтон 100% медонед. ма нуқта ба нуқташ отчёттон мекунам нишонтон метиҳам чӣ гунае ки аллакай дар историяи мо буди ҳолат бо духтари эронӣ ки соғ саломат мо аз дохили ҳамо эрон ба ёрдами шумо албатта ки бо дастгирии сарҷамона ҳатто баъзиҳоишам буд ки норасоӣ буд дар охир бо ма худам аки хеле гапа гуфтан хуб нест айне ки мегум ки ма худам бо хуш карда ҳамаша сарҷам карда овардемша. хеле ҳам мушкили калон буд дар оҷа мо пула ба даст роӣ кардан як мушкилиҳое буд ки мақсади гап ҳадаф чӣ буд? ҳадаф духтара аз эрон кашида тоҷикистон роӣ кардан и кора кардем. аз ҳамин хотир хай медонед шумо масъалаша беташвиш бошед. ма репутатсияи ма барои ма ба нархи айберлиандам қиматтар. репутатсияи ма ҷазир намекунам барои чунин корҳо наоборот и кори хайрай барои имрӯзу охирати ҳар яки мо шумо хубай. хоб мо чизе аз даст омодагӣ намекунем. мондаша аз аллоҳ интизор мешавем баракатша. мегӯям ку ҳаракатша мо кардем аку баракатш дасти худашта. баракатша худо метиҳад. бале иншаллоҳ ба кӯмаки хай ғарибояй ба кӯмаки шумо иншаллоҳ мешидагист. хоб агар ягон чи дига илова гуфтанӣ боше метавонед гап занед. агар набоша ҷамъбаст мекунем. ягон чи дига гуфтанӣ нестам. хоб тагда паноҳтон ба аллоҳ. интизор мешавем. ҳазор раҳмати худо ака ки моро қабул карде. саломат бошед. нигоҳ кунед худтона. хоб бардор фикрахтаехтон дар комментария бинависем. видеои нави охира ки дар рӯи экрани шумо баромадагиа тамошо карданша фаромӯш накунед ва ҳамчунин шахсе ки мехоҳад блогер шава аз дараҷаи оғозкунанда то ба профессионалира ма курс дорам. курси блогерӣ, тарзи сёмка, тарзи монтаж, суҳбат кардан ҳамаша мақсад да под ключ меган ку инаиҷа ссилкаш. марҳамат дроен тамошо кунен, обуна шавен. мумкин ае ки оянда мо ҳастем нестем бо шумо ҷои моро мегирен ё ин ки ба будани мо ҳам ҳамроҳи мо мешавен. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.